Салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали мо. Навори навбатӣ бародаро, 8та мошини фурӯшӣ ҳамин суратҳои мошиное ки мебинед дар ҳамин экрани худтон бародаро, ҳама ҳамин мошино ҳастанд. Шумо дастгирии каналро фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед, муш қатӣ, шата қатӣ нашид, кала қатӣ бизанед, ягон навигарӣ мешавад. Агар реклама дошта бошед бародарони на WhatsApp моди танол 440 25 92 метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло ки мо реклама мекунем дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, ҳатман обуна шавед, лайкҳои худро бизанед дӯстон. чапу рост ягон беҳбудӣ, ягон навигарӣ мешавад. иншоалло мошини якум Nexia фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, солаш 95 мебошад. Бензин, газ қатӣ, мотор 1.6, коробка механик, расход надорад. мошин бекамбудӣ, нархаш 20 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 937 22 22 92. дӯстон, агар харидор бошед марҳамат метавонед занг бизанед. ина WhatsApp моди танол 440 25 92. агар реклама дошта бошед метавонед муроҷиат кунед дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. ай шумо як дастгирӣ барои моро бошад, як беҳбудӣ аст. раҳмати калон дӯстон, барои вақт ҷудо карда барои видеои моро тамошо кардан. дастгирӣ мекунед намекунед, иншоалло ки мекунед бародаро, ягон беҳбудӣ мешавад. якҷон ташаккур барои диққататон. агар харидор бошед марҳамат Nexia-ро бинед, чӣ хел фасона мошин, аҷоиб, бениҳоят дар ҳолати хуб аст. соҳибаш мегӯяд Chevrolet Cruze фурӯшӣ, солаш 2009, шаҳри Хуҷанда, бензин, газ қатӣ буда, объем мотор 1.8, коробка передача автомат. мошин бекамбудӣ, расходаш нест мегӯяд, нархаш 73 000 сомонӣ. савдо дар назди мошин, яъне ки арзон мешавад дар назди мошин. 926 20 95 96 рақамҳои телефони соҳибаш метавонед муроҷиат кунед дӯстон. 926 20 95 96. мошинчаро бениҳоят соҳибаш таъриф карда, гуфтааст ки ягон камбудӣ надорад. газ, бензинамаш кор мекунад. мегирид фақат заправка мекунид, ҳай мекунӣ, хоҳи такси кор мекунӣ ё ки ҳаёти шахсида истифода мебарӣ. марҳамат бародаро, кадомед харидор бошед на Chevrolet Cruze, марҳамат занг занед, харид кунед, савдо кунед, мешавад ягон беҳбудӣ дӯстон. мошини дигараш Toyota Estima фурӯшӣ, шаҳри Душанбеда, солаш 2007, бензин қатӣ буда, кузаш минивин, объем мотор 2.4, коробка передача автомат, вагон японка буда. нархаш бе растаможка гуфтааст, яъне ки 90 000 сомонӣ мегӯяд. растаможка хитон мекунед бародаро, агар харидор бошед маъқултон бошад. рақамҳои телефони соҳибаш 38 77 40 40 38 77 40 40. агар харидор бошед марҳамат бародаро, занг занед, харид кунед, савдо кунед дӯстон. боз як бор дига ёдрасон мекунем, агар реклама дошта бошед мошини фурӯши хона ё ки ягон намуди техникаи дигар, замин, фарқ надорад. WhatsApp мо дар экран ҳастед бародаро, танол 440 25 92 метавонед муроҷиат кунед. як ҷоя интизор мешавем бародаро, мошини дигар шад. чӣ хеле ки гуфтем 8та мошин аст дар ин навори мо дӯстон. мошинои аз арзон сар карда то қиматше нешам бошад. Chevrolet Cruze фурӯшӣ, иншам шаҳри Хуҷанда, иш солаш 2010, бензин қатӣ буда, объем мотор 1.6, коробка передача автомат, пробег 199 000 километр гаштагӣ. мошин бекамбудӣ, нархаш 61 000 сомонӣ. савдо дар назди мошин гуфтааст соҳибаш. телефони соҳибаш 926 22 90 00 926 22 90 00. агар кадомед харидор бошед бародаро, марҳамат занг бизанед, савдо кунед, ягон сум арзон мешавад ҳатман. чунки гуфтааст савдо дар назди мошин, агар харидор бошед меред мошина мебинед, савдо мекунед, ҳатман иншоалло ки арзон мешавад, мошин маъқултон шавад бародаро. фаромӯш накунед бародаро, аммо экранда бизанед аммо лайка бародаро, муш қатӣ, шата қатӣ нашид, кала қатӣ бизанед бародаро, ягон навигарӣ мешавад иншоалло. шумо лайкҳоро биҷиқед беҳбудӣ канали мо мешавад. Opel Caravan фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, солаш 98, бензин, газ қатӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то моҳи август. биёр устода бин, мошин муомилаи хуб мекунем. нархаш 30 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 907 39 01 01. метавонед занг занед, ягон муомилаи хуб гуфтааст дорад. ҳатто гуна чӣ хеле ки навиштагӣ аст бародаро, гуфтааст устода биёр бин, ягон камбудӣ надорад. намедонам ако ба кадом дараҷа рост мегӯянд бародаро. мо ин мошина аз наздикӣ надидем, дигароша хай дидем, сурат гирифтем. ира моро сурата WhatsApp қатироӣ кардам бародаро, мо аз наздикӣ надидем. хехтон занг занед, муомила кунед, ягон чи иншоалло мешавад, мошин маъқултон шавад, марҳамат гиред.
Opel Vectra фурӯшӣ шаҳри Душанбе да солаш 10,000 бензин қатъиябиё мотор 1.6 коробка передача механик яксола ҳуҷҷат дорад то 2024. 4 баллон пачка. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор ходовой садҳоист. Вагон як даст гаштагиай, як даст ҳайкадагӣ, ягон дард надорад. Мегирӣ калида тоб метӣ, ҳай мекунед. бародарои суханои худи соҳибаш аст. гуфтам хел банавис, мо нависем. нарша 40,000 сомонӣ мегӯяд. боз савдо мешавад. рақами телефони соҳибаш 991 91 30 991 91 30 метавонед занг занед, муомила кунед. солаш 10,000 будааст бародаро, арзон мешавад. иншоалло ки ба мо ваъда дод ки ягон сум арзонаш мекунем. агар харидор бошед, кадомае ки любители Vectra ҳастанд, марҳамат на занг занед бародаро, муомила кунед, ягон сум гиред. мо якҷоя интизор мешавем бародаро. мошини навбатӣ Toyota Belta фурӯшӣ шаҳри Душанбеда солаш 2011 бензин қатъӣ буда, биё мотор 1.3 пробег 89000 км гаштагӣ, коробка передача автомат. мошин бекамбудӣ, нархша 83000 сомонӣ мегӯяд. бо арзон мешавад гуфтааст бародаро. савдо дар назди мошин. телефони соҳибаш 40 461 40 461. кадомед ки харидор боше, марҳамат бародаро. мошинчаи аҷоиб, мандам бисёр маъқул шид. состояние хуб, солшам нав бародаро 2011. салоншам бинед тоза аҷоиб, ягон камбудӣ надорад, расход надорад. фақат мехарем, расход дорад ки шикамша заправка мекунӣ, ай мекунӣ бародаро. хаин мошино мехарани одам нест, як рӯза 3 бор бихӯрад, 3 сутка бигарда. BMW 5 бародаро фурӯшӣ серияи 5 шаҳри Хуҷанда солаш 98 бензин қатъӣ буда, биё мотор 2.3 коробка передача механик пробег 277000 км гаштагӣ, яксола ҳуҷҷат дорад, дар ҳолати хуби техникӣ. нархаш 51000 сомонӣ. арзон мешавад гуфта. савдо дар назди мошин. харидор бошед, бачакҳои шаҳри Хуҷанд, марҳамат бироед бинед, савдо кунед. рақамои телефони соҳибаш 926 22 90 00 926 22 90 00. агар харидор бошед, марҳамат занг занед бародаро, бироед савдо кунед. мошинчаи хуб, хай солашам кӯна бошад, состоянияш мегӯяд ки хуб аст соҳибаш бародаро. барои диққататон бародаро якҷон ташаккур ки барои мо вақт ҷудо карда видеои моро тамошо карда. якҷон ташаккур. саломат бошед.